ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи чоршанбе 26 март қарор дорем дар молбозори ноҳияи дӯстӣ чоршанбе бозор Гаравтӣ. навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷино, буқо барои бастан буқачаҳо, савдошидагӣ вақти савдо, молҳои майда, баррачаву бузғолаву бузу ҳамаи намуди молҳоро навор кардагем. Навора пурра тамошо кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед бародарон. ина навора сар кардем аз молбозори ноҳияи дӯстӣ чоршанбе бозор. гоҳи гусаладори зард, хонаи гусалаш мода савдо шудааст. хоб 4 рӯз пеш буқа мондагӣ будааст. ина очаша тоқа 10,000 кардааст, ӯзирашта додагӣ нест. ина савдо дорам. бозор бародаро тоқа хучози 10,000 пурсидааст, надодааст. оча бачара 15,600 сомонӣ бозор кардаги оча бачара. шириш саҳара бега 5-5.5 литр будааст. наворора далшид давом мекин. Очаша тоқа 10,200 шид бародаро, 10,200 сомонӣ надодааст ҳоле. Бегусала. Очаша тоқа савдо кардааст. 10,200 надодааст. Так дига гоҳи гусаладор 17,000 муомила доранд. гоҳа тамошо кунед. гоҳи ёш. доимзод гусалаш буқача 17,000 муомила дорад. бозор 15,600 сомонӣ кардааст, ҳозирашта додагӣ нест. шириш саҳара бега 5-6 литр дорад бародар. навора далши давом метем. савдо шуд гоҳи қисири фарбе барои гӯшт 10 килограмм 600 кило баромадааст. ин бетарози савдо шуда 26,000 сомон савдо шуда. ин килобаркаш шуд ё бетарозу? зинда савдо шудага баъди харидан тарозу монда кард. 10 килограмм 600 кило 26,000 сомонӣ савдо шуд барои куштан. мемонем шо. бародаро якта гоҳи ёш бегусала савдо мешавад. шир дорад, саҳар бега 4-5 литр. хоб гусалаша отдел нафруктагиай буқам рафтагӣ боша мега, барое ки вақтш омадага қати буқо гаштагиай мега, неки анир наметарам вақтагиай ёне 15,000 муомила дорад. ана чочор барои молкини моли ёш бегусалаи неки 15,000 муомила. бародаро дар бозор харидоро 12,000 кардааст. 12,000 сомонӣ ҳозирашта додагӣ нест. ғуноҷин дута аҷоя савдо шудагая қати зард дута ғуноҷин савдо шудагая инаи зард қати ҳозир нархошам гап мезанем бор куна. мошинда кам буромадагая бас куна набуромадааст. ҳардуш чанд шуда ка 17,500 ҳарди ғуноҷин савдо шудагия бародаро. ё бисмилла. на подписчикои азиз, ина буқа барои бастан буқаи карпат. тамошо кунед, ира нархша ҷазир када пахштагия. саҳар 13:30 када якас партофта рафта, дига 6 инҷа 15,000 гуфта истодагия. ҳозир бо 12,000 пурсидаистан харидоро. анам хеле гапу чап 15,000 муомила дорад. саҳар 13:30 касе кардаю дига тамом. ҳавай қати ишка дили гурда намекунад, нарх кунашад.
баландай гуфта. 12000 o'zi bopursidestan do'dagi nemis. Narxi buqo baroyi bastan 13000 hamja dutta buqay savdo shidestar barodaro. 13000 muomila dora. Bozor 11700 somoni kardestar barodaro. Hozir 8 do'dagi nemis. 11700 yaktash qashqa yakta zar. Narxi buqoyi средний, хеле ки бисёр подписчиков мепурсанд, дutta буқай 10000 муомила дора. Хоб мана иша 9088 то 9000 кардестай бародаро. Ана иша 8500 сомони кардестай. 8500. Буқои средний. 10100 сомон харидагай 186 кило. 186 килограмм. 10200 гирфти ака? 100. 10100 сомон харидааст. 186 кило. Хто плюс минус кине чанде мегалта. Гуноҷи мепурсанд, ина гуноҷини якта фасон ёфтем. 13000 муомила дора. Бозор 11200 кардестай бародаро. Як сола гуноҷин будааст. Ҳоли ёша барои молкунӣ ё ин ки барои куштана. Гӯшт дора ка 11200 бозор кардестай бародаро. Ишки азиз, наванги гови гусаладоре ки сиёмка кардем, оча шатоқа фурӯхта 10200 кардестай буд вақти сиёмкада. 10300 додааст. И бачаш отдельно фурӯшия. Як алафур эмхур як калон шидагия. Пай очаш буқаем рафтагӣ буд. Ира 4600 4700 кардеста бозор. Ҳозир 8 додагӣ нест. 9500 буқачаи подписчикмон мана ака мешаи. Хоб 9000 муомила дора. 8600 8650 бозор кардеста буқачаи буръала средний. Барои бони ҳам мешавад. Бародаро ина нархи барро 1500 ҷудо карда мегирен. Майдош боша 1300. Хоб амроша чанди доди ака? Калоноша 1300 1350 додага ами размерро ин хайно дига нархай калонтар. Ишам ахта ана барои калон калон. Барои калон калон. Чанди ака? Не якта калон дута калон 2300 дигарош 2000 муомила ҳаст. Хушхора ямаш? Ҳамаш хушхора. Оз номерош ҳам мегирем. Харидоро боша марҳамат. Инаи барро инаи ҳамаш да як номер меша. Харидоро боша марҳамат. Номероро гап зан ака. 404 42 98 98. Адрес Гаравти ноя дӯстӣ. Харидоро боша марҳамат. аз номи канали мо гап занем, бо арзон карда метиҳад. Ина бо нархи барро. Қучқар маҳаммас берда? Якта мода будааст, дигаро ҳамаш қучқорай. 1500 муомила дора. 1300 1350 фурӯхтесте мега бародаро. Майдош бо дига нархи. Ина якта дута майда аст, ина якта дута майда аст. Оёш бо арзонтар. Борона зедестай, барачо тар шидагия бародаро. Нархи бузголо. Якта мода, дигарош така. Якта мода ва дигарош така чао. Як кабутш мода. 480 я? 480 муомила дор. Бозор чанд кадака? Нече? 370 380 бозор кардеста. Нархи бузголо. Нархи тако бародаро. Иш 2000 майдатар будааст. Инош 2200.
калонро чанди кадака? Bozor yürü haşdayı. 18 майдаша чи? Haydaş abda. 17 иша кадагай 1800 дута шакалагай бародаро. имрӯз иншоаллоҳ ҳамаи намуди молора гирифтем. Ба ҳузур тамошо кунед. нархи буқои средни барои бастан 10,000 муомила дора бародаро. Якта бура, якта сия. бозор нарх карда иста ай 9000 сар кадаги то 9500. саҳар баландтар кадаги ҳозир бо пастар пурсида иста барои бастан. марҳамат. подписчикои азиз, савдо шудааста буқаи калон барои бастан 15000 карда истанд, ҳозирашда додагӣ нест. дар молбозори Гаравтӣ, чоршанбе бозор.